Алишер Ахмедов, муассис ва роҳбари интернет-магазини Тоҷикӣ. мағозаи мо ҳама чӣ дорад. Клиенте ки заказ мекунанд, мо ба онҳо гуфта наметавонем, нест гуфта. 800 то 1200 сомон. Яъне ки ин маблағи хуб аст. 80% ки мо аз ҳамин сайти мо харидагӣ, ба ҳисоби хайриёт кардагиам. Гӯспанд ё гӯсалара харида, зиндаша кейло карда, баъд куштан, баъд иша кейло карда, ягон роҳи ки ба ҳисоби гӯшт гирифтан, ягон чӣ гирифтан нест. 14 рӯзи оянда дар шаҳри Тошканд мо ҳамира ҷорӣ мекардагӣ. салому алайкум ва рӯз бахайр дӯстони азиз. силсила мусоҳибаҳои Азия Плюс онлайн идома дорад ва имрӯз ман ҳастам бо шумо Абдулло Ғурбатӣ ва дар пахши мустақим бо мо аст Алишер Ахмедов, муассис ва роҳбари интернет-магазини Тоҷикӣ magazin.com.tg. Хуш омадӣ Алишер. Хуш бошед акай Абдулло. Салому алайкум. Ташаккур. Алишер, имрӯз дар Тоҷикистон якчанд мағозаҳо ҳастанд, интернет мағозаҳо манзурам, хадамотҳои таҳвилам ҳастанд. Интернет мағозаи шумо аз дигар интернет мағозаҳо бо чӣ фарқ мекунад? Чӣ хусусият дорад? Чӣ гуна шумо ба ин бозор тавонистед ки ворид шудед? Худи идея аз куҷо пайдо шуд? Чӣ гуна кай? Идеяи бародарам буд. Вақте ки пандемияда дигар давлатҳо хеле ҳама ҷо маҳкам карданд, муҳоҷироне ки унҷа ба кор мекунанд, пул роӣ карда наметавонанд ба модари худ, ба оилаи худ. Ва дар Тоҷикистон баъзе оилаҳое ки ҳастанд, мекунанд, суми ҳамонро одам мепоянд, лекин он одам роӣ карда наметавонад, ягон чӣ хурданӣ надорад. Барои ҳамон муҳоҷирон метавонанд ки ай ҳамонҷо истода харид карда ай магазини мо ба хонашон роӣ карда метавонанд. аз сабаби ки худо мо дармондем ҳамин чизба, тарсидем кӯча баромадан, лекин ягонта наёфтем ки ҳамин харид кунему хонамоба омад оварда тияр. аз ҳамин сабаб идея дар калаи мо сар шуду, ҳамин кора мо мондем, ба роҳ мондем. ин аз кай буд тақрибан ва раванди шаклгириаш чӣ хел буд? моҳои сарои апрел мо ҳамин мушкилида дучор шудему, охирои май ҳамин магазини озуқаворӣ онлайна ба роҳ мондем. хидматрасонӣ аз чӣ иборатанд Алишер? яъне ки то ҷое медонем чунин интернет мағозаҳо дар Тоҷикистон ҳастанд ва то ҷоям машҳуру маъмул ҳастанд. хидматрасониҳои шумо бо чӣ фарқ мекунанд? чӣ чиза дар бар мегиранд? албатта ба ғайр аз таҳвил додан, яъне ба истлоҳ дастафка. мағозаи мо аз дигар мағозаҳо чӣ фарқият дорад? мағозае ки ман худам занг зада чӣ кардам, ба ҳисобе ки проверка кардам, метавонам ман ягон чизе ки заказ кунам, агар онҳо мегӯянд ки занг зада нест, дигар чизе заказ кунам нест. мо чизе ки ҳамин чиза тартиб додем, дар ҷои мо мағозаи мо ҳама чӣ дорад. ба клиенте ки заказ мекунанд, мо ба онҳо гуфта наметавонем, нест гуфта. Набошад ки ҳам аз дигар ҷо ёфта мебарем, склади мода набошад. баъд дуюмаш чӣ мекунанд? картаи байналмилалиро қабул мекунем мо. мисол кадом карта? ман агар виза карт ё мастер карт дорам, метавонам аз мағозаи шумо мол фармоиш диҳам? метавонед виза карт қатӣ харидорӣ кунед, PayPal қатӣ, мастер карт қатӣ, масалан Apple кошелёк, ҳамин якчанд намудае ки байналмилалӣ дорад, ҳамаша мо ҷорӣ кардагием, метавонед харид карда. ба ғайр аз дастафка ё таҳвил, боз кадом хидматрасониҳо ҳастанд дар мағозаи шумо? ҳозира мағозаи мода мо фақат дастафкаро кардастем, склади махсус дорем, ҳамон ҷо дастафка мекунам, лекин оянда ба мо дусе планое ки дорем ҳамонро ҷорӣ мекардагӣ. ҳамин продуктои мағозаи озуқаворӣ ки средни азия мебаромадагӣ. муфассалтар дар бораи ҳамин нақшаотон? нақшаи мо ҳамин ки ҳозир мо муҳлат додагӣ 14 рӯзи оянда дар шаҳри Тошканд мо ҳамира ҷорӣ мекардагӣ ба ҳисоби филиали ҳамин магазина. баъди унҷа мо Қирғизистон, Қазоқистон ба мебаромадагӣ. ҳамин чиза ҷорӣ кунем. оянда мо план нақша дорем ки ай дигар давлатҳо, масалан Амрико, Европа, Россия, склади худо мода боре ки дар Тоҷикистон нест,
مسئله اوزقواریده همون رو جاری کنیم. فقط لیکن او طرف هم نه. через همین کمپانی ما میتونیم تاجیکستانی که در تاجیکستان محصولاتی که تیار میشوند مثلا زردآلو دیگه چیزا همونها رو هم через همین پلتفرم ما دیگه قزاقستان، ازبکستان، تاشکند فروشیم. ولی لیکن مهلتی معین مونده، همین مهلت به مثلا برده میمونیم گفته چی میکنیم سایت ما میمونیم. حاضرش ما مابین 2 ساعته به خانه کلینت به حسابی برده میرسانیم. علیشیر در مغازه شما توپ مال‌های سرخرید کدام ها هستند و همون حجم میانه خرید، مبلغ میانه خرید چقدر است؟ اصلا молочный рафтоз، сони имбир، хурмо، исриқ، чеснок، баъд шириниҳо. бисёртар одамо харид кардосиям ҳамин чизоро. то чӣ андоза тавонистед ки бозорро фаро бигиред? рақобат бо дигар ширкатҳое ки ҳамин хидматрасониҳоро пешниҳод мекунанд, масалан дигар интернет мағозаҳо чӣ гуна аст? рақобат хеле мушкил шуд. но мо ки плюсе ки дига аз байналмилалӣ харид карда метонам, мо пештар биромадем. баъд сони аудиторияи мо дурни Тоҷикистон нест. одамое ки заказ мекунанд 95% ки одамо заказ мекунанд ҳамашон хориҷанда. маблағи миёнаи ҳамон чек ба истилоҳ средний чек ё маблағи миёнаи харид чӣ қадар аст? 800 то 1200 сомон. яъне ки ин маблағи хуб аст. хуб аст. аку инам як ҳафтаи охир ҳама хеле шуд. то аз 250 то 400-500 буд. бояд чӣ гӯям ки мо ҳамин арафаи идда ҳама хел платформае ки мондем ҳоли акун баъди 1-2 соат чӣ мекунанд, ҷорӣ мекунанд. 2 соати дига одамое ки хориҷида ҳастанд, масалан оилаҳошонда занако зиндагонӣ мекунанд. ва сайти мо даромада метавонанд гӯспанд ё гӯсаларо харида харанд. мо чӣ кор мекунем? мо мерем, бозор мехарем, пӯсту калаша ҳамаша мегирем, гӯшти муайяне ки ҳамун баррача метиҳад ҳамуро гирифта хонашонда мебарем. ҳамаша бо навор гирифта хонангиҳошон нишон дода зиндаша кейло карда баъд куштан, баъд иша кейло карда ягон роҳи ки ба ҳисоби гӯшт гирифтан ягон чӣ гирифтан нест, хонашонда бурда мерасонем ё ҷои муайяне гуфтаги ҷошонба бурда мерасонем. офарин Алишер, ман фикр мекунам ин гуна хидматрасонӣ дар бозори хадамоти Тоҷикистон воқеан нодир аст ва ҳатман ки шумо бо ин хидматрасонитон муваффақ мешин ва ман ба шумо муваффақият барор комёбӣ таманно дорам. саволи дигар Алишерҷон, дар шароити пандемия кор аз назар ба дигар вақтҳо чӣ фарқият дорад? шумо таҷрибаи кор дар солҳои қаблӣ доштед? вақти пандемияда кор бисёрам зур шуд. одамо масалан харид карданд, лекин ман цифра қатъӣ мегӯм 70-80% ки одамо харид мекарданд ҳамашон барои ёрдам буд, барои больницаҳо, барои оилаҳои камбизоа, ҳамашон ки ӯ ёрдам аст навор гирифта пардоем. аз ҳамин сабаб фаҳмидем ки мо халқи мо 80% ки мо аз ҳамин сайти мо харидагӣ ба ҳисоби хайриёт кардагиам. вақти пандемияда мушкилӣ кашидаги одамоба роҳӣ кардагӣ. 20% онҳо дар хонаашон харид карданд. аз ҳозира шароит хубиш чӣ буд? ҳозира шароитда ба ҳисоби 100% харид кунанд, пештара 60% ҳамон чӣ будда харидо. уже аллакай 40% паст шуд. сабабаш он ки ҳама уже кӯча биромада худашон харид карда метавонистагӣ шуданд, натарсида. алишер, дар сомонаи шумо ман хондам шумо яке аз аввалин интернет мағозаҳое ҳастед ки хидматрасонии таҳвили бидуни контакт ё ин ки без контактная доставка ба роҳ мондаед. ин чӣ гуна хидматрасонӣ аст ва чӣ гуна сурат мегирад?
безконтактни гуфтагиҳо мо якумаш вақте ки мо бора қабул мекунем ки склади худо мо ба бора қабул мекунем, борое ки ганда намешаванд, сурок доранд, 2 рӯз 3 рӯз ҳеҷ ки намерасад у борба. ба ҳисоби 2 рӯз 3 рӯз меистад. чизои чӣ бошад? ба ҳисоби пешхӯрдан, масалан тар мева бошад, кавути, дигар чизое ки тез ганда мешаванд 1-2 рӯз ба, онҳоро аз як ҷо мегирем мо. аз деҳқоне ки ҳастанд, ҳамун ҷо коргарои мо худошон рафта чинда биро мебиёянд. склади мода. баъди доставка, вақте ки клиент харид мекунад, вақти доставка хусусан чӣ дорад? либосое ки махсус доранд. драйверои мо либосои махсус доранд, драйверои мо намерасанд борба. ба ҳисобе ки аз магазин, аз склад мемонанд мошиношон ба, клиент баромада мегирад ҳамунҷа. маска доранд, либосои муҳофизат доранд, масалан антисептикро мегарданд, айнак мепӯшанд. дар беморхонаое ки духтуро кор мекунанд, драйверои мо ҳавои гарм ҳама хел либос пӯшида мегарданд. алишер, ба нафароне ки ниёзманд аст аз ҷониби интернет мағозаи шумо ягон намуд тахфиф, намедонам ягон намуд туҳфа, дастгирӣ, кӯмак пешбинӣ шудааст? вақте ки сар кардем ин кора, то ҳамин ҷониб дар 75 одам мо дастгирӣ кардем, ёрдам расонидем ва мо ният кардем ки бо 25 нафари онҳоро мобайни 1-2 рӯз ба ёрдам диҳем ва мо агар шунида бошен, агар платформаи мо бо ватанем кушодашудагӣ ҳамоҳо кади мо шартнома мо ҳаст, масалан аз хориҷие ки ёрдам мешад через платформаи мо ёрдам шудааст ва ҳар яктае ки онҳо харид мекунанд 5% барои ёрӣ ҷудо мекунем. кадом одаме ки кадом клиенте ки харид накунад, аз сумми ҳамоҳо чанд сумда харид кунад 5% мо ҷудо мекунем. аз фоида ҷудо мекунем 5% барои кӯмаки одамон. алишер, муваффақиятотон дар ин сол, дар нимсолаи аввал чӣ гуна арзёбӣ мекунед? албатта аз замони таъсис то имрӯз чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва нақшаҳоятон, дурнамотон чӣ гуна аст? чӣ нақшаҳо доред ва тасмимҳои баъдитон чӣ гуна хоҳад буд? нақшаҳои мо оянда ҳамин дигар давлатҳои ҳам қапида аз ҳамин хатари одамон ба ҳисоби аз ҳамин вирусҳо хатарро нигоҳ дорем ки ин касали шӯхӣ нест. барои ҳамин то ҳадди имкон мо ҳамин барои эҳтиётии одамон ҳаракат кардостем. ба шумо ва ба сомонаи интернет мағозаи шумо magazin.com.tg барор ва муваффақият таманно дорам, орзу дорам ва фикр мекунам ки агар ҳамин тавр коратон идома диҳед, ҳатман муваффақ мешавед ва дар бозори интернет мағозаҳои Тоҷикистон ҷои худатона, мавқеи худатона пайдо мекунед. ташаккур алишер, худатона эҳтиёт кунед ва дар амони худо бошед.